Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, кадоме ки бори аввалан дар канали мо обуна шавен, лайк монен. 85% нафаре ки канали моро тамошо мекунанд, обуна нашида тамошо мекунанд. Дӯстон, эҳтиромона хоҳиш мекунем ки каналда обуна шавен, лайк монен, мнение нехтона дар комментария нависен. Хоб нашуд реклама номерои админ 915 61 61 53 53 дар болои экранда зан занен. Мо барои реклама кӯмак мерасонем. Хонара сар мекунем дӯстон. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. Гулбута Айкорвон 2.5 километр раҳи асфалта дидесен. Аймусу исм меша. Наздики хонада дӯстон мактаб, садик, мағоза, поликлиника ҳама чиз ҳастаст. Масҷидам наздика дар хона. Рай кушодай охираш конечный путь меша, рах маҳкам мешава. Рай тишинаакай. Кучаи калон. Хоб ина хона дӯстон дарвозаш ростакӣ ай но солба сар мешава то и угла то пеши дарвозара. Ҳозир медарем як маълумоти пурраи хонара метиҳем. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Хона ремонтоши соз аст. Ҳама тайёр зиндагӣ мекунанд. Хоб рост гуфтем ки дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. Гулбута 5 сотиқ замина дӯстон, 5 дархона, 2 вана, 2 ҳоҷатхона, отопление дора, кирпичи пухта қати сохтагай, 1.5 риад кирпичи пухта қати сохтагай, кирпичи жони. Обши 150 квадратный метр. Полнями хона. Хоб ростаки аз тарафи даст чапмон дӯстон яктан хеле хоб калидор бигем раҳ меша, баъд инҷажда ҷои тапчам бигем. Тагиш гардироб кардагем. Болошам хе пластик. Меҳмонхона сари роҳда зави калон 4/6 ай дӯстон. Гуфтем ки отопление дора, отопление кор мекуна. ду намуд кондитсионер ҳаст. Хонада кондитсионерҳои 18 куба и кондитсионерҳо места. Ҳама хоно ламинат дора дӯстон. Не телевизор ду тамхел телевизор калона ёша места. Бисёр чизо места договорное. Хоб дар дора дӯстон. Инҷа калидор мешава. Душевой барои ҷои меҳмонхона. Термикс аст, отопление, ванна, ҳоҷатхона, поли, кафе, пластик. ин раҳи дигариш қати метавонед дӯстон тарафи хона дуроен. Ай пеши здания мо ба ита мерем нишон медиҳем. даро ҳама даборош қати рустаки аз сари дарвоза як чалёви калон мешавад то охири зданияра. хоб мубайни нахели хонада агарот кадаги якчанд намуд дарахтҳо гирбагирдаш маҳкам. Яка ҷои об
крайник да уснай. Инеҷа дутаята. Оби гарма хинкай, а? Ёки ҳардиш? Ҳардиш хинкай. Бо мотор дора, а? Бо мотор дора. Я чай мотор, я чай бочка. Светошун ҳаст, документҳои хона ҳама 100%. Оз медурем. Бо маълумоти пурра даруни хонара нишон медиҳем. Гуфтем ки дута ванна дора, дута ҳоҷатхона, якташ летняя, якта дигаш даруна. Хоб, ростаки дӯстон калидор мешавад. Хеле холи калон 2.5 ба 6. Камтар хеле камера пар мекунам. А так светосоз ҳама чи карнада. Да бурош хати гуфтем даро. Хоб, аз тарафи даст чап дӯстон 3 ба 6 як хонаи дигар. Инаи телевизорам ишам места. 3 триза дора, кондитсионер. 2 триза тарафи бари ҳавлӣ бигем, ду тарафи дарвоза. Як триза рӯпарӯи хона. Кондитсионери 18 куба. Хоб, ростаки қати як хонаи дигар 3 ба 5. Боло ҳамаш рамка кардагиам бисёр хонаош. Хоб, аз тарафи дасти рост як хонаи дигар мешавад. Хона медурем. Шама таплен дора ҳар як хона. И тризаи бари хона. Хоб, хонае ки зали меҳмон, хонае ки дида будем дӯстон. Ина раҳаш. Ина раҳи ки меҳмонхона. Аи тараф омада будем саршави дарвоза гуфтем. Душевош. Инаита ҳам раҳ дора ба даруни хона. 3 ба 6 размери хона. ин хона чанд ба чанд бошад? ин хона 3 ба 5. 3 ба 5 ё ҳама местан текчи. Месташ хона. 3 ба 5 и места ёши ҳамаш местан. Болушон хи рамка задаги, пол, ламинат, отопление, як триза рӯпарӯи хона. Тизош ҳама чӯи заказ харидем. Тизош қади даро? Заказ харидем. Қимат ҳам масалан плас харидем. Чӯи тозан. خب ҳамаи хонашон дидем дӯстон. ҳозир мебароем ҷои ошхона, кухня, дигароша мебинем. ба нарх навора мемонем. занг мезанем, маълумоти пурра мефаҳмем. хоб иҷа кухня дӯстон 3 ба 4.5
также десен, также подвала ҷои гардероб, так ҳам полни 3х4 кухни гарнитур чизурам места булош пластикадаги. Хоб, денги санузели берунаш, термикс, кафе. ҷои дедонхона. Барида ҷои ҳизмхонаш. Отдельно кадагиара. ҳуҷҷатхонаи беруна. Не здание ки десен дӯстон, здание дар дурая дараюси я дарайса. Инҷа пакам хеле ҷои гардероб бигем ягон чи мондан кадагиан, а так метавонем ки мисол спокойно хона кунем. Як дараюсу айнбайди тақсим спокойно хона шава. Дарози дӯстон 4х14 шкатур кадагиаст, стяжкаи тагиш ҳаст. 4х14. Спокойно мешава ки души хонаи калон шава. Хоб, дарахтора гуфтем, якчанд намуд дарахтои мева, зардолу, бо чӣ дора? Хирмо, слива, бо чӣ? Сев биҳӣ. Чанд намуд дарахту дора? Здание ки дидесен дӯстон, здание ки дидесен айдарвоза не ами сари ами гардиши ами хона ҳисоб кунем, сари хона меҳмонхона то охира 14 мешава. 14 метр, тарафи дарун 12 мешава. 14 ба 12 обши 150 квадрат. Мо ира қати ҳамаи ҳисоб кардагим, қати берунангиё. хоб, як бор дига такрор мекунем, хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, Айкорвон 2.5 километр то даруни хонара дӯстон. 5 сотиқ замин, 5 дар хона, обши 2 ванна, 2 ҳоҷатхона, отоплени ҳаст, кирпичи жони қати сохтагия, якним ряд қати. Хоб, 2 кондитсионер ҳаст, 18 куба места, 2 телевизора места, бисёр чизош места, договорнояй. Гуфтем ки 12 ба 14 150 квадрат. Нархи хона дӯстон нархи хона $75,000 ба курси хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. Ба курси миллӣ мо ба рубл мемонем курса. Шумо мебинем дар таги экран дӯстон. Номерои телефон 917 97 74 74 918 49 61 61. Вайбер дора ҳарди номеро занг бизанед дар вайбер. Маълумоти пурра соҳиби хона метиҳад. Хона ҳар меро